Обед шид, кай мехезӣ? Духтар гуфтани то ҳамин чоқта хоб мекуна. Ай, бешарма, намедонӣ? Ой, соат нав 8 шиде ку. Соат 8 шиде, ҳамаи кора худам кардам. Ака, духтар калон кардем. Э вой, сарам дар кардистай, камтара хоб кунам. Фақат сарата дар мекардай. Бира шука, агани сара дар кардистай. Дефтар шу кунам, мазза када хоб мекунам. Мадина? Ҳа. Мадинахон? Мадинахон. Ой, очаҷон. Салом алейкум. Намехезӣ, а, очаҷон? Соат нав 5 дисте ку. Ай, келин дигаро соати 3 мехезанд. Як хелаш умуман хоб намекунанд. Ё шумо иҷа хоб кунӣ омадагием? Ай, бехобира сарам дар кардистай, очаҷон. Сара дар кардистай? Мара нигоҳ кун. И чӣ балой? Фақат сарта дар мекардай? Як келини бира гирифтам овардам, э. Э, мара гӯш кун. Сарат ки дар мекуна, хонатон бира. Сарам дар мекуна бугум, очам шу ку мега. Шу кардам, мега хонатон бира. Чӣ кор кунам?